рӯзи 26 декабр дар шаҳри Хуҷанд дар муассисаи давлатии Кохи Рӯдакӣ нахустин консерти хайрия ба хотири ҷамъоварии маблағ ва пуштибонии молии писари овозхон Дилноза Каримова баргузор мешавад. Дар ин консерт қарор аст саҷбнигорони маҳаллӣ гурӯҳҳои эҷодии театри ҳунарнамоӣ кунанд. Ба итлои Зайниддин Каримов, бародари Дилноза Каримова, дар маҷмӯъ дар Хуҷанд то 13 январ се консерти дигари хайрияи ҳунармандони вилояти Суғд ташкил мешавад. Консерти хайрияи шаҳри Душанбе бо ибтикори маркази продюсерии шоира рӯзи 6 январ барпо мегардад. Дар ин консерт ситураҳои ҳунари Тоҷикистон ширкат хоҳанд кард. Даъват ба баргузории консерти хайрия аз ҷониби ҳунармандон баъди он садо дод ки Дилноза Каримова дар бораи дучори дараҷаи хатарноки саратон шудани писари 6-солааш Диёрбек хабар дод ва гуфт барои муолиҷаи писараш дар клиникаи хориҷӣ на камтар аз $100,000 маблағ зарур аст. Дилноза Каримова аз охири моҳи октябр дар шаҳри Бишкек аст ва писараш 24 соат зери назари табибони бемористони давлатии атфоли гирифтори саратон мебошад. Зайниддин Каримов гуфт ки дар фурсати беш аз як ҳафтаи даъват ба ҷамъоварии маблағи хайрия ба сурати ҳисоби бонкии Диёрбек Аминҷонов чизе бештар аз $7,000 ворид шудааст ва ин маблағ хеле кам аст. Вай гуфт инчунин хонавода тасмим гирифт ки баъди Бишкек барои идомаи муолиҷа хоҳарзодаашро ба шаҳри Москав интиқол диҳанд то ки тавбату ҷарроҳии ӯ дар он ҷо идома ёбад.